ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикони канали Autoline TJK. Бародари азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз бародарони азиз мо барои шумо мошинои арзон ва хубро пешкаш менамоем ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. Бародари азиз, меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунен, стоп кунен, як дона лайк кап бизанен. Ногуфтанам кадоме ки мемонӣ ҳатман подписатсия ки зангулаи каналро тафсемо ки то ки аз ҳарзан орому бохабар бошед. кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорӣ, мошини фурӯшӣ дорӣ, номеро ки дар болои экран мебирояд, дар ин номеро муроҷиат кун, кор талаб мекунад. акун мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли 2096 объем мотори 6, сӯзвориш бензину газ, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар Хуҷанд. нақша 40000 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. кадоме ки мошинхари аниқи номерои соҳибаш дар болои экран ҳастад, занг занед, бо қаддон ҳатман муомила мекунад. мошин 100% ягон дар надорад, асола ҳуҷҷат дорад, баъдёфка дорад, краска талаб нест. якта Opel Ashka Caravan ёфтем ки соли 2007, объем моториш 1.9, сӯзвориш дизел, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исаравшан. кадоме ки мошинхари аниқи номерои соҳибаш болои экран даста, занг занед, бо қаддон муомила мекунам. нақша 58000 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. хулоса мошин 100% ягон дар надорад. якта Opel Vectra B хуб ёфтем ки соли 2001, объем моториш 1.8, сӯзвориш бензини холӣ, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 79000 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. марҳамат кунед, кадоме ки мошинхари аниқи номерои соҳибаш болои экран даста, занг занед, бо қаддон муомила мекунад. мошин 100% 8 моҳа таъмировка дорад, 4 диска балони нав дорад, ягон ҷо чашкош варӣ надорад, коробкаш автоматай. хулоса салони мошина бинед, роҳат кунед. ваз 2110 ёфтем ки соли 2003, объем моториш 1.6, сӯзвориш бензини холӣ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ватани худамон. нақша 9800 сомонӣ мегӯяд, бо савдо мешавад. марҳамат кунед, кадоме ки мошинхари аниқи номеро ки зери экран дар деста, ҳамон номеро аз соҳибияи мошина занг занед, ҳатман бо қаддон муомила мекунад. ваз Priora ёфтем ки соли 2011, объем моториш 1.6, сӯзвориш бензина, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 31000 сомон мегӯяд, бо муомила дорад. кадоме ки мошинхари аниқи номерои соҳибаш болои экран даста, занг занед, бо қаддон муомиларо мекунад. Daewoo Tico ёфтем ки соли 1997, объем моториш 1, сӯзвориш бензин, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. нақша 15000 сомон мегӯяд, бо ҳатман қаддон муомила мекунад. кадоме ки мошинхари аниқи номерои соҳибаш болои экран даста, занг занед, бо муомила дорад.